رفت. салом бинандагони гиромӣ ва истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ. ёдон шудем ки имрӯз дар кишвари мо раванди ваксинатсия бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории covid-19 ҷараён дорад ва ваксинатсия имрӯз роҳи асосии мубориза бо ин вирус дар тамоми ҷаҳон интихоб шудааст ва мавриди амал қарор дода мешавад ва вобаста ба ин раванд ба унвони саҳифаи маркази матбуотии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои зиёд ворид мешаванд ва мо тасмим гирифтем ки бо эълони як хабар оиди суолу мушкилоти ҷойдошта вобаста ба раванди ваксинатсия, худи ваксина аз ҷониби шаҳрвандон зери як пост комментҳо гузошта шаванд ва мо ба онҳо аз ҷониби мутахассиси ҳамин соҳа ҷавобҳои мушаххас бигардонем ва бо ҳамин мақсад имрӯз даъват намудем сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ ҳолатҳои фавқулода ва кӯмаки фаврии тиббӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз Ҷаъфарпуров. Сипос ки даъвати моро пазирифтед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. ва устоди гиромӣ, сараввал мехостем оиди моҳияти асосии гирифтани ваксина ба шаҳрвандон як посухи мукаммал медодед. Ташаккури зиёд. Албатта пеши роҳи ҳар як беморӣ тавассути чораҳои тиббӣ ё ин ки бо истифода аз маводи тиббӣ ё ин ки ғайри тиббӣ гирифта мешавад. яъне ин гуна чораҳо вуҷуд доранд ва дар ҳолате ки чораҳои ғайри тиббӣ наметавонанд пеши роҳи паҳншавии бемориҳоро бигиранд, пас бо истифода аз имкониятҳо, бо истифода аз натиҷаҳои илми муосир, махсусан ки имрӯзҳо истеҳсоли ҳар гуна ваксинаҳо ба монанди ваксинаҳое ки дар асоси худи ҳуҷайраҳои зиндаи вирусҳо сохта мешаванд ё ин ки ҳуҷайраҳои ғайрифаъол гардонидашудаи вирусҳо сохта мешаванд, мавриди истифода қарор дода шудааст. ва бо чӣ мақсад мо аз ваксина истифода мебарем? Чунки албатта шахсе ки то ҳол гирифтори беморӣ нашудааст, муқовимати бадани ӯ нисбат ба шахсе ки бемориро паси сар гардонидааст фарқ мекунад. чун нафаре ки баъд аз беморӣ дар ҳолати аллакай сиҳатёбӣ қарор дорад, ӯ баргашта бо ин сироят мубтало шуданаш то ҳадалимкон ками дар кам аст ва танҳо дар ҳамин ҳолат мо метавонем барангезандаи бемориро ки ғайрифаъол гардонида шудааст, яъне касали овар нест, аммо бо вуҷуди ин ҳангоми ворид намудан ба бадани инсон он ҷисмҳо ё ин ки он подтанҳоеро ҳосил мекунад ки дар навбати худ зидди барангезандаи беморӣ мубориза мебаранд. бинобар ин мо аз ваксинаҳо истифода мебарем ва албатта истифода бурдани ваксина ин кори нав нест. аз давраҳои пеш ҳангоме ки инсоният бо бемориҳои сироятӣ рӯбарӯ шуд ва баъдан бо пешрафти илми муосир ва омӯзишҳо, инчунин таҷрибаҳо, истеҳсол кардани ваксина ба роҳ монда шудааст дар баробари маводҳои зидди бактериявӣ, зидди вирусӣ. албатта то соли бигем солҳои 80-уми асри 60 ва 80-уми асри гузашта, яъне 1960 то 1980 дар мубориза муборизаи инсоният бар зидди бактерияҳо зиёдтар буд ба нисбат ба мубориза бар зидди вирусҳо. чун худи ҳамин як сирояти
COVID-19 имрӯз мо мегӯем ин барангезандааш вирусҳои коронавирусе ҳастанд ки аз соли 1964 инҷониб ба олимони ҳозира ва имрӯза яъне маълум гардиданд, яъне кашф шуданд ва албатта омӯзишҳо зиёд буданд, ҳам барои истеҳсоли маводи зидди вирусӣ, ҳам барои истеҳсоли ваксинаҳо ва ин замон мо аллакай дастрас ба ваксинаҳо гардидем ва хушбахтона айни ҳол албатта вобаста ба саволҳое ки ба студия пешниҳод шуда истоданд, мо аллакай метавонем бибинем ки саволи дигар албатта ин дар Тоҷикистон чанд намуди ваксина истифода бурда мешавад ва хушбахтона гуфта метавонам ки бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти ҳамарӯзаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба мубориза зидди COVID-19 ва фаъолияти шабонарӯзии системаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ мо имрӯз 3 адад ваксинаҳоро мавриди истифода қарор додаем. хоб агар бихоҳед бифаҳмед ки номи онҳо чи аст, ман албатта гуфта метавонам ки яке аз онҳо ин аслан ваксинаҳое истифода бурда мешаванд ки аз ҷониби созмони умумии ҷаҳонӣ ҳамчун маводе ки бо иҷозат дар ҳолатҳои фавқулода аст ва ин гуна рӯйхат созмони ҷаҳонии тандурустӣ дорад ва ваксинаҳое ки дар Тоҷикистон истифода бурда мешаванд албатта шомили ин рӯйхат ҳастанд. ин ваксинаи AstraZeneca аст ки ихтироъкорони Британия ва Шветсия онро дарёфт намуданд, яъне ихтироъ карданд ва аз озмоишҳо гузаштааст ва сатҳи самаранокиаш низ баланд аст. хоб баъдан мо ба истифодаи ваксинаи Коронаваки истеҳсоли ширкати Синоваки ҷумҳурии халқии Хитой оғоз намудем ва акнун айни ҳол бошад мо аллакай сеюм ваксинаро низ дар Тоҷикистон истифодаашро роҳандозӣ кардем ва он ҳам бошад ин ваксинаи Модернаи истеҳсоли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад ва хушбахтона имрӯзҳо аллакай омор бисёр рақамҳои баландро нишон дода истодааст ва худи ҳамин пагоҳ омори ҷамъбастии дирӯза бо ваксина фаро гирифтани 588 000 нафарро нишон дод ва дар як шабонарӯз 2 рӯзи ахир аллакай дар як шабонарӯз аз 35 то 49 000 нафар дар ҷумҳурӣ бо ваксина фаро гирифта шуданд ва тибқи нақшаи густурдаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати интиқоли ваксина ва дастрас намудани ваксина ба минтақаҳои ҷумҳурӣ аллакай дар ҳар як шаҳру ноҳия ваксинаҳое ки дар боло нобар кардем, махсусан ваксинаҳои Коронавак ва Модерна ба шаҳру ноҳияҳо дастрас карда шуданд ва мавриди истифода қарор доданд. саломат бошед устоди гиромӣ, барои як ҷавоби бениҳоят фарох. як нафари дигар шурӯъ мекунем ба суолҳое ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ба унвони мо ирсол намуданд. Хусрав Бобобеков, як нафар истифодабарандаи шабакаи иҷтимоӣ, мегӯяд ки як саволаш аҷобат ҳам дорад. Мегӯяд ки ваксина метавонад ки инсонро ба марг оварда расонад. ҳамин гуна як саволи аст. хоб албатта таваҷҷӯҳи инсон ҳар як нафаре ки албатта ҳар як нафар таваҷҷӯҳ ба саломатии худаш ҳаст. таваҷҷӯҳи инсон ба фоида ва зарари ҳама гуна маводи доруворӣ ё ин ки иммунобиологӣ вақте ки зиёд мегардад, пеш аз ҳама на танҳо самаранокӣ, балки қисмати дигари он бехатариро низ таъқиб мекунад. яъне ки бояд бифаҳмад ки оё то чӣ андоза ҳар як маводе ки мисол инсон истифода мебарад оқибатҳои нохуш дошта бошад.
албатта агар аз оқибатҳои нохуши ваксина гӯем, вақте ки мо имрӯз оид ба истифодаи қариб зиёда аз 588 нафар 1000 нафар аз ин ваксинаҳо мегӯем ва умуман оқибатҳое ки ваксинаҳо ба бор оварда метавонанд, ин пеш аз ҳама аксуламали худи бадан аст ва аксуламал бояд бошад, чун агар аксуламал набошад, мо гуфта наметавонем ки ваксина кор кард ё не. Аксуламали аз ҳама бигем паҳн шуда ин ҳарорати бадан аст. خب نقطه دیگر این تا حال جهت مبارزه بر ضد بیماری‌های سیرایتی در بین کودکان تا سن 6 ساله ما بر ضد 12 نمودی بیماری کودکان خود را با واکسن فرا میگیریم و این در تقویم ملی که هر یک کودک شناسنامه واکسینه کنونی دارد آورده شده است و دیدن ممکن است که این کودکانی که واکسینه گرفتن البته تا 24 ساعت تا 48 ساعت تاثیر واکسینه وقتی که یعنی که در بدن است تثبیت میکنه، درد میکنه جای تزریق و غیر از این بهولی آورده میرسونه و در شخص کلانسال نیز همین گونه است و خوشبختانه در بین این قدر نفرانی که ما واکسینه کنندیم همگی 276 نفر مراجعت به قید گرفته شده است که قسم زیادی آنها مخصوصا به بلند شدن حرارت بدن در جای تزریق، موشکی که مثال در آن تزریق کرده شده است در کتف و در موشک کتف و غیر از این بهولی، بیمه‌داری و تا یک اندازه درد سر و درد اندام ها است. البته این چیزی که در بالا قید کردیم این یک خود قسمی برانگیزنده بیماری که ویروسی هست که اون غیر فعال گردانیده شده است و همچون موادی واکسین استفاده برده می شود. البته یک علامت و نشانه های بیماری را در آدم رو می زناند، اما چطور که در قید کردیم در بین 24 تا 48 ساعت این علامت ها باید از بین برود و حالت مرگ انجامی خوشبختانه که به واسطه به تزریق واکسین است خوشبختانه تا حال به قید گرفته نشده است، اما نگفته نماند که حالت هایی است که مثلا شخص شاید دیگر نمودی بیماری های همردیف داشت و اگر نفهمیده این یا نمودی تزریق رو کرده باشد، حتی اگر یگان حب یعنی که تبلت کرد اگر خورده باشد و در همین حالت جان را از دست داده باشد، پس در این مورد ما باید تحقیقاتی پورا گذرانیم که آیا سبب مرگ منفعل محض از همین تاثیری مواد دارویی بود یا نه. سلامت باشید. با توجه همه استفاده برندگان شبکه‌های اجتماعی و چه شهروندان مملکت باعث قید مخصوص است که در همون روند اولی که واکسیناسیا شروع شد و واکسین‌ها به جمهوری ما وارد گردیدند، پیش از همه کارمندان ساحه طب خودشان با واکسینه فرا گرفته شدند و همون نفری که در همین ساحه فعالیت میکند عمر خود را برای طبابت دیگر نفران بخشیده است و خودش از همین واکسین استفاده میبرد، دیگر جای این گونه سوال ها گمان میکنم باید نباشد و همه رو به همین جریان گذراندن واکسین بار دیگر دعوت میکنیم، چون راه اساسی مبارزه در تمام جهان، نه تنها در حدود کشور ما بلکه در تمام دنیا امروز گرفتن واکسین است. و سوال نوبتی از نام یک نفر استفاده برنده شبکه اجتماعی، نامشان در اونجا روزنامه ملت نوشته شده است. میگویند که پیش از گرفتن واکسین سپردن تست عاید داشتن کرونا ویروس ضرور است یا نه؟ بسیار سوالی به مورد است، چون
дар дастурамалҳо оварда шудааст. шахсе ки гумонбар ба беморӣ аст ё ин ки муддати то 14 рӯз дар тамос бо шахси бемор буд, яъне ки ӯро нигоҳубин мекард ва албатта агар шахсе ки бемор аст бемориаш тасдиқ шудааст ва ҳангоме ки шахс дар нигоҳубини шахси дигари бемор наздики ӯ хешу табор аст ба қоидаҳои беҳдоштӣ ва зидди эпидемикӣ риоя накардааст, албатта ба гурӯҳи гумонбарон дохил мешавад ва бояд пас аз гузаштани муҳлати дар тамос будан, яъне ки то 14 рӯз бояд аз гирифтани ваксина худдорӣ кунад. нуқтаи дигар, ҳангоме ки бемор дар умуман як оила дарёфт мегардад ва ташхиси ӯ тавассути озмоиши лабораторӣ тасдиқ мегардад, пас тамоми дар тамос будагон, нафароне ки дар ин оила ҳастанд, албатта ташхис месупоранд. чун мо бидонем ки дар ҳамин оила як нафар гирифтори беморӣ аст ё нафарое дар байнашон ҳаст ки бемориро бидуни ягон аломат ё ки нишона гузаронида истоданд. аз ҳамин лиҳоз агар дар ҳамин оила шахси гирифтор бо беморӣ буд ё ин ки нафароне ки нияти гирифтани ваксинаро доранд ва худро ҳамчун гумонбар ҳис мекунанд, пешниҳод карда мешавад ки бо мавҷуд будани тестҳои оҷилӣ ё ин ки тести таҷзияи занҷири полимеразӣ ё ин ки ПЦР ки дар маҳалли ҷои истиқоматашон ҳаст, барои дилпур шудани худашон бисупоранд. аммо дар дастурамалҳо оварда шудааст ки нафароне ки дар тамос буданд баъд аз 14 рӯз баъди тамос бояд бо ваксина фаро гирифта шаванд, яъне ки муҳлати карантиниро бояд риоя намоянд. хоб ғайр аз ин нафароне ки бемориҳои ғайри сироятӣ аз қабили диабети қанд доранд ё ин ки пеш аз шуд ҳозир вобаста ба ҳамин мавзӯъҳое ки шумо озмоиш гирифтани ҳастанд. аммо дар ин маврид танҳо сухан дар бораи озмоиш рафта истодааст ки ягон намуди озмоишро бояд гузарад. албатта дигар озмоишҳои клиникӣ оид ба лахташавии хун, оид ба мавҷудияти ё ин ки сатҳи баланди қанд дар хун, мавҷудияти ин ё он намуди ҳассосият дар бадан, ин албатта ихтиёрӣ аст ва шахсе ки ба худ боварӣ надорад метавонад ки бисупорад. аммо мақсади асосӣ ин бо ваксинатсия фаро гирифтани аҳолӣ аст ва тамоми сохторҳо сар карда аз ситоди ҷумҳуриявӣ, қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, пешниҳодоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон даъват ба амал оварда истодааст ки то дар байни аҳолӣ қисми зиёди он, яъне ки гурӯҳи мақсаднок бо ваксинатсия фаро гирифта нашаванд, мо масъулияти таҷаммуиро ҳосил карда наметавонем. ба забони русӣ ин коллективни иммунитет ном дорад. яъне агар то коллективни иммунитет ё ин ки масъулияти таҷаммуӣ набошад, мо озодона рафту омад карда наметавонем ва нафароне ки ба беморӣ гирифтор мешаванд зиёд мегарданд, нафароне ки бемор ҳастанд, яъне ки дар ҳолати навқадар хуби саломатӣ қарор доранд, вазнин гирифтори беморӣ мешаванд ва мутаассифона баъд аз гирифтор шудан дар ҳолати вазнин мутаассифона ҳаст ҳолатҳое ки то ба марганҷомӣ аст. бинобар ин пеш аз ҳама самаранокии ҳамин ваксинаҳо ин аз байн бурдани маргумир аст, пешгирии маргумири барвақтӣ ё ки вобаста ба беморӣ аст ки сатҳи баланд, яъне ки сатҳи самаранокии баланд дорад. саломат бошед. вобаста инҷо вобаста ба якчанд ҳамон ҳолатҳое гуфтед ки масалан бемориҳои дигар ва дар поёни солҳо дар ҳамин маврид ҳам хеле зиёд ҳастанд ва бештари ҳамин истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ сокинони кишвар ба унвони мо
як суол ба як мазмун суолрӯй карданд. Мегӯянд ки ҳамин кӣ бояд ваксина нагирад, кадом категорияи шахсон аз гирифтани ҳамин ваксина озод ҳастанд, ё ин ки барои онҳо гирифтани ваксина зарар дорад. Ва саволи дигаре ки дар ҳамин мавзӯъ аст, мегӯянд ки чаро ҳамин гирифтани ваксина барои аз шаҳрвандони аз 18 сола боло мебошад? биёед оғоз кунем аз охири савол. барои чӣ дар байни шаҳрвандоне ки аз 18 сола боло ҳастанд? дар ин маврид худи нишондиҳандаи озмоишҳои клиникӣ, самаранокӣ ва бехатарии ваксинаҳо пеш аз ҳама ҷавоб ба ин савол аст, чунки худи санҷиш ё ин ки озмоиши клиникӣ ки дар 3 фаза мегузарад, дар 3 қисмат мегузарад, танҳо аз нигоҳи этикӣ дар байни ҳамин сину сол нафароне ки аз 18 сола боло ҳастанд гузаронида шудааст ва бинобар ин ва ин натиҷаҳо дастрас шуданд. хоб аз ҳамин лиҳоз мо низ тарафдори он ҳастем ки вобаста ба натиҷаи озмоишҳои клиникӣ ки аллакай дар ҷаҳон нисбати ҳар як ваксинае ки ба созмони ҷаҳонии тандурустӣ ӯро ба қайд мегирад такя намоем ва гурӯҳи мақсаднокро низ аз ҳамин ҳисоб гирифтем. хоб ҳастанд ваксинаҳое ки ифода мекунанд, чун метавонанд ки шаҳрвандон аз сини 12 солагӣ ваксина бигиранд, ё ин ки масалан аз сини 3 солагӣ ҳатто кӯдаконро низ пешниҳод карда мешавад ки бо ваксина фаро гирифта шаванд. аммо мо хулосаи гурӯҳи кории вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии авлии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи истифодаи ваксинаҳои зидди ковид дар Тоҷикистон ба қарор омад ки гурӯҳи мақсаднокро аз 18 сола боло яъне ки нигоҳ дорем. хоб қисмати дигари саволи шумо оид ба гурӯҳи аҳолӣ ё ки нафароне ки ваксина набояд гиранд. бештар дар мавриди ҳамон мегӯянд ки занҳо. Бале, албатта занони ҳомила ва ғайр аз ин заноне ки кӯдаки ширхора доранд ва нафароне ки ҳамакнун аз бистари беморӣ бархестанд ва инчунин нафароне ки бемориҳои омосӣ доранд, яъне ки онкологӣ доранд. ба ин гурӯҳ тавсия дода намешавад гирифтани ваксина. хоб бале ҳолатҳое ҳастанд, яъне ки дар дастурамалҳои ҳар ваксина ҳар гуна аст, аммо мо қисми асосии онро дар таваҷҷӯҳамонро ба ҳамин гурӯҳҳо овардем, чун ҳамин хел озмоишҳои клиникӣ дар байни ҳамин афрод, ҳамин гурӯҳи афрод гузаронида нашудааст. ин ҳам аз нигоҳи этикии худи ахлоқи ташкил намудани озмоишҳо аст. дар баробари ин нафароне ки бемориҳои ғайрисироятӣ дар шакли шадид паси сар намудаанд, онҳо то муддати 3 моҳ ва нафароне ки ҳамакнун аз бистарӣ баъд аз бемории ковид бархестаанд то муддати 6 моҳ яъне ки таваққуф карда мешаванд ҷиҳати гирифтани ваксина. саломат бошед. як нафар истифодабарандаи шабакаи иҷтимоии фейсбук зебо аминзода суол намуданд. мегӯянд ки ман каме бемории шамолзадани асаб дорам, дастонам дард мекунад. агар ман ваксина бигирам, ҳамин бемории ман авҷ намегирад ва гуфтаанд ки оиди ваксинаи намуди Модерна масалан кадом ҳолатҳо ҳастанд, чӣ гуфта метавонед оиди ин ваксина? хоб ташаккури зиёд. шаҳрванди муҳтарам албатта бисёр саволи хуб доданд, чун ба фикри ман соли гузашта нафаре набуд ки мисол
бо касал рӯбарӯ нашуда буд, махсусан ё худаш бемор буд ё ягон наздиконаш, ва ҳолатҳои гуногунро дида мумкин буд дар амалия. Албатта ҳолатҳое ҳастанд ки баъд аз сироятёбӣ бемориҳои ғайри сироятие ки дар бадани одам пештар буд, яъне ки бигӯем ҷисме нест ки бе ягон нуқсон бошад, нафаре нест ки бидуни ягон нуқсон зиндагӣ карда истода бошад. Ва аз ин лиҳоз махсусан дар ҳолати бемориҳои ғайри сироятӣ, махсусан дар чун худи беморӣ дард дар андомҳоро ҳамчун як аломат пайдо мекунад. Ва чун ин дард як дарди давомнок аст, шояд ки як ҳафта, шояд ки мисол аз 3 рӯз зиёд мисол ин дардро мушоҳида кардан мумкин аст дар беморон. Ва агар шахс ягон бемории ғайрисироятӣ пештар, мисол ноҷуриҳо дар такягоҳ, дар сутунмуҳра, дар андомҳо дошта бошад ки бевосита ба бемориҳои асаб вобастагӣ дорад, пас аввал пеш аз гирифтани ваксина бояд муроҷиат ба духтури бемориҳои асаб дошта бошем, чун мо бидонем ки асоси воқеии дарди андоми мо аз чи аст. Чун баъд аз ваксина кардан, читаре ки дар пеш гуфтам, яке аз аломатҳои баъди ваксина ин дард дар андомҳо аст. Ва мо набояд ки мисол ин ҳолатҳоро нодида бигирем ва ҳангоми мисол муроҷиат ба муассисаи тиббию профилактикӣ, табобати профилактикии ҷоизист, мо гуфта тавонем ки ин дарди мо пеш аз гирифтани ваксина буд ё не. Чун агар мо ҳамаи инро дар як маҷмуа бигӯем ки ман ваксина гирифтаму ҳамин дардо пайдо шуд, баъдан маълум мегардад ки яъне ки ё хатогии техникӣ мешавад ё хатогии махсусан тиббӣ. Бинобар ин худи шаҳрвандон низ бояд ба ин масъала таваҷҷӯҳ дошта бошанд. саломат бошед устод. Як нафари дигар ки номашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ Олимзода Салима Олимӣ чунин ном доранд, мегӯянд ки антитела ки бошад, ваксинатсия барои чӣ лозим аст? Ҳамин ибораи антитела худаш чӣ маъне дорад ва вобаста ба соиша? Хоб, ташаккури зиёд. Албатта саволҳо бисёр ҷолиби диққат ҳастанд. худи антитела чи аст? Ин мо ба алфози тоҷикӣ, ба лафзи тоҷикӣ мегӯем ки ин подтан ҳаст ва подтан дар кадом маврид ҳосил мешавад? Подтан аллакай як ҷисмҳое ҳастанд ки бар зид ҳангоми мубориза бар зидди вирус дар бадани инсон пайдо мешавад. Ва мақсади гузарондани ваксина низ афзоиш додани ҳамин подтанҳо ё ки ҳосил кардани ҳамин подтанҳо аст. Ва дуруст қайд кардам ки мисол ҳангоме ки антитела ҳаст, аммо мо набояд фаромӯш созем ки антителаҳое ки баъд аз беморӣ ҳастанд, онҳо хусусияти ба этмомрасӣ доранд ва танҳо дар хотири бадан, баъд аз ин дар хотири системаи бадани инсон, яъне хотира мемонанд. Антителаҳо умуман масъуният метавонад масъунияти гуморралӣ бошад, яъне ки чизе ки дар хун ҳамин подтанҳо ҳаракат мекунад ва ғайр аз ин баъд мегузарад ба қисми ҳуҷайравӣ. вақте ки ба ҳуҷайравӣ гузашт, агар мансубияти антитела нисбат ба худи хун, яъне ки зардобаи хун кам шудан гирад, пас аллакай дар муддати муайян ӯ аз байн меравад ва танҳо бо роҳи ваксинатсиякунонӣ мо ӯро, яъне баъд аз беморӣ гуфтем дар давоми 6 моҳ
баъд аз бархестан аз бистари беморӣ шахс бояд ваксина бигирад тибқи дастурамалҳо ва дар ҳамин ҳолат тақвият ба бадани инсон аст ва шумораи ҳамин антителаҳо ба маротиб бештар мешавад. Агар шахс бемор нашуда бошад, бояд якумро гирифт, баъд аз муддати муайян пайдоиши антитела сар мешавад ва баъдан барои тақвият бахшидан мо бояи дуюмро, яъне ки вобаста ба муҳлате ки дар дастурамали ваксина муайян карда шудааст, пешниҳод мекунем ки тазриқ کنم. همین سوالی که جواب دادید یکچند شهروندانم وابسته به همین سوال کردن میگویند که چرا باید دو مراتب یعنی دو مرحله واکسن گرفته شود؟ که شما در وقت همون جواب گفتنتون و بیشتری سوالهایی که شهروندان و عنوان همین مرکز مطبوعات و وزارت تندرستی جمهوری ترکیستان ارسال نمودند الکی جواب گفتید و سوال دیگر از نام شاه جمشید عمری استفاده برنده شبکه اجتماعی فیسبوک میگویند که آیا با داشتن بیماری دل و فشار بلندی هم باید واکسینه بگیرند و یک نفر دیگر حواسمات رحمت الله و میگویند که پسرم بیماری دل و سیروز جگر دارد آیا بالای نیست واکسینه گذراندن ممکن است؟ خب بیاید اول آغاز از سوالی اختنام میکنیم چون بیشتر در بالا گفتیم نفرانی که بیماری های اوموسی دارند و خود سیروز جگر نیست، این اوموس جگر است. پس معلوم می شود که استفاده که در تزریق واکسینه بر این گروه افراد مخصوصا به این شهروند علاقه غیری نشان داده است، یعنی ضرورت نیست، اما باید احتیاطکار باشد و فایده های بهداشتی و ضد اپیدمیکی رو رعایت نماید، از جمله استفاده نقاب، شستن استفاده آنتیسپتیکا و فاصله جویی از جایهای سیرابه. بعدا میگذاریم به سوال دیگر که بیماری های وابسته به سیستم رگو خون و رگوی خونگرد است، از اون جمله فشار بلندی. در این مورد طبق دستورالعمل و پیشنهادات و پیشگیری حالتهای نامطلوبی بعد واکسیناسیا اومده است که نفرانی که فشار بلندی دارند، بیماری قند دارند، من بیماری های راههای نفس دارند، آنها پیش از همه باید واکسینه کننده شوند، چون به گروهی دارای خوف بلند سرایت شوی داخل می شوند و هنگام سرایت یابی یعنی که امکان است که احتمالیت بلند است که یعنی که این شخص بیماری را در حالت بسیار وزنین تشخیص کند و از همین لحاظ با نظر داشت و تکیه بر نتیجه آزمایش هایی که آنها داشتند. غیر از این به پیشنهادات یا توصیه های دکتران نسبت به رقیق نمودن خون، یعنی آنها مواد استفاده می‌برند که خون را رقیق نگاه می‌دارند، تنک می‌کنند. از همین خاطر با دوام دادن استفاده طبابت اساسی آنها باید واکسینه کننده شوند. سلامت باشید. وابسته به بیماری دیگر از همچون یوسف که استفاده برنامه شبکه اجتماعی میگویند که معیوب گروه دوم هستند، پیوند گرده کرده هستند و آیدی همین بیماری که دارند میگویند که به همین گونه بیمارها آیا ممکن است واکسینه گذراندند و در همین مورد یک چند نفر استفاده برندگان دیگر نیز ظفر رفیع فهیم بیت خانیکوف وابسته به همین در گرده ها و گرفتن واکسینه با سال به اون مراجعه کردند. Так, وابسته به نفرانی که در گرده ها را احساس میکنند و خب البته داشتر که در بالا قید کردیم هر یک نفر حالت سلامتی خودش رو بهتر میدوند و نفرانی که دردهای مزمن غیر صورتی دارند پیش از همه با مصلحت طبیبان عائلوی که طبیبی که او را نظارت میکند باید به واکسیناسیا رو ببرند و چرا که بازم قید میکنم من چون پیشتر هم گفتم به نفرانی که
гирифтори ҳамин гуна бемориҳои яъне ки музмини ғайрисироятӣ ҳастанд, онҳо дар гурӯҳи хавф қарор доранд. Баъд боз бо истифода аз маводҳое ки пешгирикунанда ҳастанд, ки мисол ягон ҳассосияти баланд нисбати ҳамин сироят умуман ба муҳити атроф надошта бошанд, онро ҳамчун аллергия медонем, аксуламал. ва ҳангоме ки аксуламал ҳаст, мо бояд баъд аз тавсияи пурра баъд яъне ки ваксиназаниро ихтиёр кунем. бемории гурда бошад, чуноне ки гуфтем, он низ ба гурӯҳи бемориҳои ғайрисироятии музмин дохил мешавад ва нафарое ки гирифтори беморӣ ҳастанд албатта табобати худро идома медиҳанд ва ваксина мегиранд. хоб нафаре ки гурда часпонида шудааст ё ин ки пайванди гурда дорад, албатта бо мутахассиси трансплантолог бояд тавсия бигирад, чун таҳти назорати онҳо мебошад, ин маркази ҷумҳуриявӣ мебошад ва баъдан чунки онҳо нафароне ки трансплантатсияи гурда ё ин ки пайванди гурда, пайванди ҷигар доранд, маводҳои паст намудани иммунитетро истеъмол мекунанд, яъне ки бардавом истеъмол мекунанд то ба на танҳо антибиотик, маводҳое ҳастанд ки иммунитетро паст менамоянд, сатҳи иммунитетро, чун худи гурдае ки пайванд шудааст ӯ фаъолияташ идома ёбад. ҳолатҳое ҳастанд ки баркандани пайвандӣ аст ва барои пешгирии баркандани пайвандӣ маводҳои паст намудани масъуниятро истифода мебаранд ва аз ҳамин лиҳоз мо бояд пеш аз ҳама ба ин нафарон тавсия бидиҳем ки тавсияи мутахассиси соҳавиро дошта бошад. саломат бошед. шахсони аллергетик дар ҳамин маврид осия раҳмидинов суол кардам, ба онҳо масалан гирифтани ваксина чӣ? хоб гуфта шудааст ки нафаре ки аксуламал ё ки аллергия дорад набояд гиранд, баъдан дар ҳамин ҷо қайд кардан зарур аст ки ба чӣ ҳассосият дорад. оё ба маводи ки дар таркиби ваксина ҳаст ҳассосият дорад ё не. ва ҳангоми мутолиа намудани маълумот дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ин ки бевосита дар шабакаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ нисбати ҳамин ваксинаҳо, таркиби ваксинаҳо муайян карда шудааст ва агар инсоне ки ҳассосият дорад, ҳассос аст ба муҳити атроф, аллакай пешакӣ медонад, яъне ки ӯ ҳассосиятро нисбати тамоми муҳитҳо, маводи доруворӣ гузаштааст ва дар ин ҷо интихоб аз ҷониби ӯ аст, чун боварӣ надорад ки мисол ҳассосияти ӯ маҳз ба ҳамин ваксина ҳаст ё не, чун ваксинаҳо бори аввал бар зидди ин сироят истифода бурда мешаванд ва махсусан дар Тоҷикистон. албатта давлатҳое ҳастанд ки аз соли гузашта аз моҳи ноябр, декабр истифодабарии ваксинаро оғоз карданд ва мо низ дар навбати худ амалияи ин давлатҳоро дида баъдан дастурамалҳои худро мукаммал сохта истодем. саломат бошед. ва муҳтарам истодабарандагони шабакаҳои иҷтимоии сокинони кишвар ва солҳо шуоне гуфтем хеле зиёд ҳастанд, аммо бештари онҳо ана ҳамин солҳое ки мо интихоб кардем ба ҳамин мавзӯъҳо бахшида шуданд ва ҳамаашон мазмунан бештарашон як аст ва мо ҳар яки онҳоро наметавонем дар вақти як суҳбат як сол ҷо ба онҳо посух бигардонем ва аммо боварӣ дорем ки бештари шумо оиди ҳамин паҳлӯҳои гуногуне ки суол ирсол кардед албатта ки ҷавобҳои мушаххас гирифтед ва як нафар истифодабарандаи шабакаи иҷтимоии фейсбук Давлаталӣ Рабиев мегӯяд ки ваксина гирифтам ва дар рӯзи аввал ягон эҳсосан дигар набуд, ягон аломатҳое набуд ва имрӯз сеюм рӯз аст ва кам кам дар худ нафастангиро эҳсос мекунам. дар ҳамин маврид чӣ бояд кард ва саволи дигаре ки бештар ирсол мекунанд, оё дар баробари гирифтани ваксина ҳамин шаҳрвандон бояд ягон маводҳои дорувории дигарро барои бартараф кардани ҳамин беморӣ истифода бурдан тавсия шудааст? бале,
бале албатта нафаре ки нафастангӣ эҳсос мекунад, ин пеш аз ҳама ба системаи асаб вобастагӣ дорад, чун ҳарос ҳаст, тарс боқӣ мондааст ки оё чӣ бояд кард ё ки оё ман чӣ мешавам, ва ҳамин эҳсосотро пеш аз ҳама мо бояд аз худ дур бикунем ва пеш аз ҳама бояд бифаҳмем ки ваксина ба нафъи мо аст. ин як. Дуюм, бояд бидонем ки ваксина аксуламал ҳосил мекунад ва омода бошем. албатта чун мо мегӯем ки ваксина дарди мушакро пайдо мекунад, ваксина дарди сарро шояд эҳтимолан пайдо кунад ва ё ин ки таби баданро боло бардорад ва бинобар ин тавсия дода мешавад ки аз ҳабҳои парастамол ё ин ки табшикан истифода намоем ва муайян созем ки мисол сабаби асосии дард аз чӣ буд, ё ин ки фарқият байни ҳолати пештараф ва имрӯзаро бояд донист. хоб баъдан новобаста ба он ки мо ваксина истифода бурдем ё ин ки не, дар ҷойҳои таҷаммӯъ наравем ҳатто баъд аз истифодаи ваксина, чун як муддати муайян мо ба ҳолате бигем сабуки бемор гирифтор мешавем баъд аз гирифтани ваксина. аз ҳамин хотир бояд агар маҷбуран ягон ҷой баромада дар фикри мисол зиндагӣ бошем, бояд аз ниқоб истифода барем, аз таҷаммӯъ дурӣ биҷӯем, яъне фосиларо риоя намоем ва ҳаракат кунем ки мисол дар офтоби гарм, зери офтоби гарм муддати зиёд набошем ва бори вазнин низ набардорем. яъне ҳама ин ба якдигар вобастагӣ дорад, чун нафаре ки худ истифода баранда ё ин ки мисол шахси бемор буд ё ин ки баъд аз беморӣ аст, албатта медонад ки ӯ бисёр маводҳои тиббиро истифода намудааст. дар ин ҷо албатта бисёр мавод тавсия дода намешавад, чун мо бояд имкон бидиҳем ки ваксина кор кунад ва бадани мо худ мубориза бибарад ва подтан ҳосил кунад. мақсади асосӣ ҳамин аст ва бинобар ин танҳо маводи табшикан тавсия дода мешавад. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо ҳузур доштан ва ба ҳама суолҳои шумо вобаста ба ваксина ва раванди ваксинатсия ҷавоб гуфтан сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва кӯмаки фаврии тиббӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз Ҷаъфаров бори дигар ташаккури зиёд. ва дар фарҷум шаҳрвандони муҳтарам, маркази матбуотии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар оянда чунин барномаҳоро ба таври силсилавӣ доир ба мавзӯъҳои гуногуне ки дар ҷомеа ҳастанд омода ва маҳзури шумо бигардонад. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, бастани ниқоби тибба ва риояи фосилаи иҷтимоиро аз хотир набароред ва ба кули шумо саломатии бардавом.